шаҳри Тошканд, пойтахти Ҷумҳурии Ӯзбекистон, сеюмин шаҳре ки дар ҷаҳони гӯштии ҷудо дар соли 2025 гранд-сламро ба оғӯши худ мегирад. ба ин шаҳр беҳтарин ҷудокорони ҷаҳон аз 4 қитъа ва 24 давлат меоянд. бори аввал хориҷ аз кишвар шумораи аз ҳама зиёди паҳлавонони Тоҷикистон 17 нафар сафарбар шуданд, ки шарафу обрӯю нуфузи худ ва Тоҷикистони азизро ҳимоя мекунанд. миёни ҷудокорон 13 мард ва 4 зан ҳузур доранд. ин рақобатҳо аз 28 феврал то 2 март идома меёбанд. Ташкент гранд-слам барои ҷудокорони тоҷик ба файзу баракат аст. соли гузашта Эмомалӣ Нуралӣ дар ин мусобиқа дар вазни 66 килограмм унвони чемпиониро соҳиб шуда, медали тиллоро ба гардан овехт. ӯ аввалин рақибаш Матин Сетсро аз Олмон бо иппон, Виллис Гарсияро аз Венесуэла бо иппон, Кубанишбек Айбек Улуро бо вазари аз Қирғизистон шикаст дода ба даври нимниҳоӣ роҳ ёфт. дар ин пай Эмомалӣ Лаго Абдулазеро бо иппон аз Гурҷистон дар нимфинал мағлуб намуд ва дар вухӯрии ниҳоӣ Баруч Ишмаилови исроилиро ҳам пеш аз муддат таслим кард. Эмомалӣ Нуралӣ дар мусобиқоти силсилаи ҷаҳонии ҷудо гранд-слам соли 2023 низ унвони қаҳрамониро дар ҳамин шаҳри Тошканд ба даст оварда буд. баъди ладд бардоштанаш дар бозиҳои Олимпии Париж 2024, Эмомалӣ дар мусобиқаи Раша ҷудо тур ба майдон баргашт ва соҳиби медали тилло гардид. мо аз ӯ боз медали тиллоро интизор ҳастем. дар натиҷаи қуръакашӣ дар шаҳри Тошканд ӯ дар даври дуюм ғолиби ҷуфти Казбек Нагучев аз Имороти Муттаҳидаи Араб ва Ержан Еренкаиповро аз Қазоқистон интизор мешавад. дар ин вазн Умар Шеров бо Виляр Липард аз Эстония дар даври дуюм бо ҳам рақобат хоҳанд кард. Виляр соли 2023 дар чемпионати ҷавонони Аврупо соҳиби ҷои дуюм гардидааст. ҷаҳонгир Маҷидов ҳам аз тосқулои бузурги Боку бо медали биринҷӣ ба тосқулои бузурги Тошкент омад. ӯ дар вазни то 100 килограмм дар даври аввал Кристиан Тотро аз Маҷористон бо иппон шикаст дод. дар даври чорякниҳоӣ Ҷаҳонгир бо ҷудокори ӯзбек Рустам Шораҳматов ягон имкони ба пирӯзӣ наздик шуданро надода, ӯро бо баҳои дараҷаи олӣ дар ҷудо иппон мағлуб кард. дар рақобати нимниҳоӣ паҳлавони ҷопонӣ Дота Арай пеши роҳи Ҷаҳонгирро бо як юко баст ва барои гирифтани медали биринҷӣ ҳидоят кард. дар зӯрозмоӣ барои медали биринҷӣ Ҷаҳонгир паҳлавони рус Муҳаммад Али Матаевро бо усули иппон шикаст дод ва ба гардан медали биринҷиро овехт. акнун мо аз Ҷаҳонгир Маҷидов унвони чемпиониро интизорем. дар натиҷаи қуръакашӣ Ҷаҳонгир Маҷидов бо янги чинии 22-сола вориди рақобат мешавад. дар вазни то 100 килограмм Кароматулло Ҳакимов ки дар гранд-слами Боку дар даври аввал аз Ислам Бозбаеви қазоқ мағлуб шуда буд, бо Эрназар Сарсенбаеви ӯзбек вориди рақобат мешавад. соли 2023 ӯ дар чемпионати кушоди Осиё дар Бишкек ғолиби ин вазн гардида буд. имсол дар Тошканд аз Тоҷикистони азиз Меҳрзод Суфиев бо Ҳахдод Гулов дар вазни то 60 килограмм ҳунарнамоӣ мекунанд. Меҳрдод дар даври дуввум баъди қуръакашӣ ғолиби ҷуфти Максим Таран аз Белгия ва Муродиллоевро аз Ӯзбекистон интизор мешавад. Ҳахдод Гулов дар даври дуюм бо Ҷонатан Чаров аз Куба қувва хоҳад озмуд. Ҷонатан дар мусобиқоти Пан Американ 2 медали биринҷӣ дорад. Муҳиддин Асадуллоев дар вазни то 73 килограмм баъди қуръакашӣ дар даври аввал бо Бахтиҷан Абдураҳмонов аз Қазоқистон ба масофи ҳам меравад. ворис Назаров бо Карим Абдуллоев аз Имороти Муттаҳидаи Араб вориди рақобат хоҳанд шуд. моҳи январ Карим Абдуллоев дар мусобиқаи кушоди Касабланкаи Африка соҳиби унвони чемпионӣ гардид. ҳарифи Муҳиддин Асадуллоев Бахтиҷани Қазоқ соҳиби медали тиллои ҷоми Аврупо дар соли 2023 мебошад. Сунатулло Мусоев дар вазни 81 килограмм ҳарифи худро дар даври дуввум шинохт. ӯ паҳлавони Қазоқ Абулайхан Жубназар аст, ки 2 медали биринҷиро дар соли 2024 комёб гардидааст. Муҳаммад Юсуфзода бо паҳлавони қирғиз Тегин Алмаҷан Уулу қувва меозмояд.
муҳаммадҷон абдуҷалилзода дар вазни то 90 кг ғолиби ҷуфти Чен Чунюнро аз Тайпеи Чин ва Нурбек Муртазоевро аз Ӯзбекистон интизор мешавад. Мисробшон Лоиқов дар даври аввал бо Ермакхан Анварбеков аз Қазоқистон рӯи майдон меояд. ӯ соҳиби ҷоми Осиё дар соли 2021 дар Алмаато мебошад. Мансур Раҳмонов дар вазни аз 100 кг зиёд дар даври аввал бо Ҷавоҳир Муродуллоев аз Ӯзбекистон қувва хоҳад озмуд. Ҷаҳонгир дар шаҳри Тошканд дар чемпионати ҷавонии Осиё соли 2023 соҳиби ҷойи дуюм шуда буд. Миёни бонувон аз Тоҷикистон Аҳлия Муминова дар вазни то 48 кг ҳунарнамоӣ мекунад. ӯ дар вохӯрии аввал бо Йилинг Жоу аз Чин қуръакашӣ шуд. Мадина Қурбонзода дар даври дуввум ғолиби рақобати Лилия Нугаева аз Россия ва Рин Такеучиро аз Ҷопон дар вазни то 52 кг интизор мешавад. Александра Кан бо варзигари ӯзбекистонӣ Моҳинур Аллаберганова дар вазни то 57 кг вориди сабқат мешавад. Виктория Кисилёва дар вазни аз 78 кг зиёд бо Норгул Маратова қувва хоҳад озмуд.